ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, баличкои канали мо Авто ТВ. Имрӯз 13 марти соли 2025 як дона квартираро бари шумо реклама мекунем, то охир тамошо кунем гарани арзонай маъқултон мешавад. Дар тарафи дасти чап дар поён барои реклама ҳатман номеро мондем, муроҷиат бикунед. Чизе боша мо реклама мекунем, фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда як то квартира аз ноҳияи Исмоили Сомонӣ пешкаштон мекунем. Тамошо кунен. Фақат наворда лайкҳоро монен, дар канал подписатсия кунен. Ҳама каса бачаҳои азиз, касоне ки моро гӯш мекунад, ҳамин я лайка монен, навора тамошо кунед. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки коробка ҳай. Чӣ хеле ки дар видео дидестен. Коробка дар шаҳри Душанбе ҳай. Ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Духонагаи 46 метри квадрата. Дар сеюм этаж худи бино доми 17 этажа. Доми 17 этаж дар сеюм этаж қарор дорад. Номерои дасти ватсапша мегзорам, худотон боз маълумоти пурраша бигирен. Ноҳияи Исмоили Сомонӣ, калсавои Тоус ҳастае ку и тарафаш ҷазира ҳай дӯстон азиз. ҳамуҷа хулас қарор дорад. Донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ ҳам наздикай, болотарак ваъданасос мешавад. хоб 4 намуди маршрутка аз пеши бино мегузарад, мега наздики донишгоҳи омӯзгорӣ, наздики донишгоҳи миллӣ, ҷазира, донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ, ино хулас наздикам бача азиз. Донишгоҳи тиббӣ, ҷои обод, беҳтарин ҷо бо нархи дастрас, срочна савдо мешавад бо нархи 285 000 сомонӣ. Анаи хонаро мегирен дӯстон, камтар расход мекунен, дар сентр соҳиби хона мешавем мардон азиз. Нафаре ки хоҳиши харидорӣ дорен, акара занг занен 46 ватсап дастияй, ё ин ки ягон дӯсту бародартон ҳамхоҳи хонаи арзонкофтестай, инам марамат роиш кинен акамон нафарда, иншоалло вай мехарад. Фикр мекунам беҳтарин хона ҳай, срочна успед карда бигирен. Зинда бошед, раҳмат ки моро тамошо мекунед. То навори баъдина, зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.